طبق دورنما дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи шаҳри нав соли 2024 бояд дар майдони 1200 гектар заминҳои корам киштии такрорӣ гузаронида шаванд. ҳоло аз ин шумора ба ҳолати 8 июли соли равон 1128 гектар иҷро шудааст ки 94% дурнаморо ташкил медиҳад. кишоварзон дар кишти такрорӣ асосан ҷувори макка барои дон, шолӣ, лӯбиёгиҳо, картошка, сабзавот, полизиҳо ва хӯроки чорво кишт намуданд ки алҳол раванди нашъунамои онҳо ба роҳ монда шудааст. хоҷагидорони ноҳия кишти такрорӣ дар заминҳои холӣ шолӣ, помидор, ҷувори макка барои дон, барои хӯроки чорво кишт намуда истодаанд ва кишти такрорӣ давом дорад. дар баробари кишти такрорӣ ҷараёни ғундоштани ҳосили якум ва захира намудани хӯроки чорво барои давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 низ идома дорад. тибқи иттилои ба даст омада дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоавии ноҳия то 4 июл зиёда аз 5170 тонна хӯроки дурушти чорво ҷамъоварӣ гардидааст ки 43% дурнамои имсоларо дар бар мегирад. гурӯҳи эҷодӣ аз раванди корҳои саҳроӣ аз кооперативи тиҷоратии Наврӯз дида намудем ки дар он ҳудуди 60 нафар фаъолият мекунанд. тавре маълум шуд дар заминҳое ки ғалладонагӣ кишт шуда буданд ҳоло дарави он ҷараён дорад. дар хоҷагӣ мо зиёда аз 500 гектар ғалладонагиҳо кишт шудааст. аз он ҷумла 480 гектараш гандум мебошад. аз боқимонда ҷав чизое ки барои равған тайёр мешавад, зағир, маҳсар ҳастак дар арапаи мана ҳамин рӯзда зиёда аз 20 тонн гандум захира кардем. ҳозир ҳамин заминҳое ки лалми ҳисобанд ҳамино то 30 сентира дӯстада ҳамин рӯзда. пояҳое ки аз ғалладона мерояд ина ҳамаша ба мо ки чорводорам ҳастем барои хӯроки чорво захира мекунем. ин қитъаи замине ки мебинед солҳост ки кишоварзон аз он танҳо як ҳосил мегиранд, вале ба гуфтаи масъулин солҳои қабл ин заминҳо тавассути пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ карда мешуданд ва дар он кишти такрории дигар зироатҳо низ гузаронида мешуду сокинон ҳам аз он истифода мебурданд. аммо бо сабаби аз фаъолият бозмондани пойгоҳи обкашӣ деҳқонон танҳо ба боришоти давраи зимистону баҳор умед баста кӯшиш мекунанд ки ҳадди ақал як ҳосил ба даст биёранд. шояд ин заминҳо дар оянда шодоб гардонида шаванд то истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ин майдон бештар шаваду даромади кишоварзон низ афзун. гарчанде маъракаи ҷамъоварии хӯроки чорво, кишту парвариши зироатҳо ва корҳои ободонӣ дар кооперативи тиҷоратии Наврӯз хуб ба роҳ монда шуда бошад ҳам, вале техникаҳое ки солҳои қабл истифода мешуданду ҳоло фарсуда гаштаанд дар ҳар қисмати фермаи чорводорӣ парешон ҳастанд. бояд гуфт ки биноҳои қаблан сохта шуда низ ба талаботи замони муосири нигоҳубини чорво ҷавобгӯ набуда аз масъулин ҷиҳати сифатан беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти ин кооператив масъулияти дучанд тақозо мекунад. дурнамои кишти пахта дар ноҳия 300 гектарро ташкил медиҳад ки 100% иҷро гардида ҳоло давраҳои шонабандӣ, обмонии дуюм, озуқадиҳии дуюм ва коркарди байни қаторҳо ба роҳ монда шудааст. 40 гектар пахта нақшагузорӣ карданд ки аз нақша баромадем. 3 маротиба коргарди байни қатораҳо гузаронида шуд. то имрӯз озиқаи якум ба пурра дода шуда барои озиқаи дуюм тайёрӣ дистодаем. саҳмдоронро зарур аст ки сари вақт майдони пахтазорро аз алафҳои бегона тоза намуда ягонакунии онро анҷом диҳанд то барои нашъунамои хуби ин зироати техникӣ замина фароҳам оварда шавад. ноҳияи шаҳри нав барои кишту кори пахта боду ҳавои мусоид ва деҳқонони пуртаҷриба дорад. тавре деҳқонону масъулини соҳаи кишоварзӣ дар суҳбати бидуни сабт иброз доштанд, ин зироати техникӣ ҳангоми нигоҳубину парвариш заҳмати зиёдро талаб мекунад. вале онҳо аз хароҷоти зиёд барои парвариш ва арзон будани арзиши маҳсулоти хоми ашёи саноатӣ ҳавасманд нестанд ки ба пахтакорӣ машғул шаванд. чунин вазъ таваҷҷӯҳи масъулинро мехоҳад то дар оянда корхонаҳои коркарди пахта бе ашёи хом намонанд.